Як зани қирғиз мехоҳад паём ва изҳори сипосашро ба марди тоҷике бирасонад, ки 30 сол пеш се фарзанди ӯро аз марг наҷот дода будааст. Назира Алимуҳаммадова, сокини 76-солаи шаҳри Токмаки Қирғизистон, рӯзи 6 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, номи ин раҳгузарро намедонад ва умедвор аст, садои ӯро мешунавад. Назира Алимуҳаммадова соли 1994 ҳамроҳи панҷ фарзандаш дар Душанбе будааст ва се нафари онҳо ҳангоми оббозӣ дар як кӯли сунъӣ дар маҳаллаи Гипрозем, ки бо номи Карьер шинохта мешавад, қариб ғарқ шуданд. Когда я прокричала, я не знаю, слышен был голос мой или сиплый был. «Наҷот диҳед, кӯмак кунед», гуфта фарёд кардам. Ӯ зуд ба самти бачаҳо нигоҳ кард, масофаи байни худ ва бачаҳоро зуд аз назар гузаронд. Шояд низомӣ ё варзишгар буд, вале пойафзолашро кашида, худро бо суръат ба об андохт. Бачаҳоро яке пайи ҳам ба соҳил баровард. Ман ба ӯ гуфтам: «Номатонро гӯед, дар намозҳоям шуморо дуо кунам». Рад карду роҳашро давом дод. Он отрицательно покачал головой и пошел дальше. Фарзандони Назира Алимуҳаммадова дар он сол 9, 11 ва 13 сола буданд. Ӯ мегӯяд, бисёр мехоҳад, ки изҳори сипосаш ба гӯши он марди накӯкор бирасад, ки тақрибан 30 сол дошт, ва мехоҳад бидонад, ки ҳеҷ гоҳ накӯкории ӯро фаромӯш накардааст. Агар шумо будед, пас ба телефонҳои мо бинависед, ки шумораашон дар саҳифаи мо дар Фейсбук ҳаст.